тревожное расстройство ё ин ки ихтилоли изтироб ин гурӯҳи бемориҳои равоние мебошад ки бо тарс, ҳаяҷон, нооромӣ, беқарорӣ, фикрҳои бад дар сар, дилзанӣ, нафастангӣ, баландшавии фишори хун ва дигар симптомҳо хос аст ки ба зиндагии ҳаррӯза метавонад халал расонад. Бо шумо ҳастам табиб асабшинос, психотерапевт Муҳаммад Нурмамадов. 3 сабаби асосии беморӣ. Кум. Сабабҳои иҷтимоӣ ва муҳит ки дохил мешавад стрессҳои доимӣ, ҷангҳои оилавӣ, кор, проблемаҳои пулӣ, худро бо дигарон муқоиса кардан, мигратсия ва дигар сабабҳо. Дуюм. Сабабҳои психологӣ, яъне майнаи сар воқеиятро нодуруст қабул мекунад, ҳама чизро хатар қабул мекунад. Яъне фикрҳои манфӣ воқеиятро бузургтар нишон медиҳад. Сабаби дигар психическая травма ё ин ки осеби равонӣ, хусусан дар кӯдакӣ гирифта. ҳодисаҳои гузашта метавонад тарсро дар дил нигоҳ дорад. Сеюм. Сабабҳои биологӣ, яъне дохил мешавад ирсият. Агар дар оила ин беморӣ дида шавад, хатари дар фарзандон гузаштан зиёдтар мебошад. Сабабҳои номбурда ба тағйирёбӣ дар фаъолияти майнаи сар оварда мерасонад, ба мисли норасогии моддаҳои оромкунанда, серотонин ва гамк ва аз ҳад зиёди фаъолияти миндалевидни тела, центр страх.